ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Инак дарси имрӯзаи мо дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. Дарси даҳум аст. Дар ин дарс мо бо шумо ибораҳоро аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ бо кӯмаки луғат ва грамматика разговорник тарҷума мекунем. хуб, ин дарс ба шумо кӯмак мекунад ки дар забони русӣ дуруст ҷумла созед. яъне ибораҳоро аз забони тоҷикӣ ки хеле ки фикр мекунед, ҳамонро ба забони русӣ тарҷума кунед. хуб, тайёр бошед, мо дарси даҳумро оғоз мекунем. дарсҳои гузашта, дарси 1 2 3 4 5 6 7 8 9 дар описании ана ҳамин видео мешавад силкаш. метавонед аз рӯи ҳамун силка аз якум дарс то нуҳум дарс тамошо кунед. хуб, якум иборае ки мо бо шумо бояд ҳозир тарҷума кунем, ин ҳамин иборае ки дар экран маълум аст. ман рақси тоҷикиро тамошо кардан мехоҳам. ман рақси тоҷикиро тамошо кардан мехоҳам. хуб, ҳаминро ҳозир бо шумо тарҷума мекунем. луғат ин ман я, ман я. тоҷикӣ таҷикский, таҷикский, таҷикский. хуб, мехоҳам хочу, мехоҳам хочу. тамошо кардан посмотреть, посмотреть, тамошо кардан. рақс мешавад танис. я ман, танис рақс, хочу мехоҳам, таҷикский тоҷикӣ, тамошо кардан посмотреть. давайте ребята, ана акнун ҳамин луғатҳоро якҷоя карда бо шумо ҳозир як ибораи бениҳоят бехатои грамотни як ибораи забони русиро месозем. хуб, вақт рафт, ба шумо якчанд сония вақт медиҳам. фикр кунед ва ман баъд ҷавоби дурустро ба шумо нишон медиҳам. хуб, беҳтарин дӯстони азиз, фикр мекунам ки ҳар яки шумо дуруст фикр кардед ва дуруст ёфтед ва ҷавоби дуруст ҳамин тавр аст. ягон ибора дигар хел нашуд. чӣ хеле ки дар луғат ҳаст ҳамон хел. я хочу посмотреть таҷикский танис. я хочу посмотреть таҷикский танис. ман рақси тоҷикиро тамошо кардан мехоҳам. я хочу посмотреть таҷикский танис. ман мехоҳам рақси тоҷикиро тамошо кунам. умуман ман рақси тоҷикиро тамошо кардан мехоҳам. хуб, ба дигараш мегузарем. дигар ибора дуюм, ман барои хотира ягон чиз харидан мехоҳам. бахшиш, ман барои хотира ягон чиз харидан мехоҳам. хуб, барои хотира мешавад на памят. на памят. ман мне ягон чиз что-нибудь мехоҳам хочется харидан купить. на память барои хотира мне ман купить харидан хочется мехоҳам. что-нибудь ягон чиз. ман барои хотира ягон чиз харидан мехоҳам. хуб, ба шумо боз якчанд сония вақт, фикр кунед. хуб, беҳтарин дӯстони азиз, 20 сония вақт додам.
дастатична барои як ибораро фикр карда ҷавобашро ёфтам. Ба мне хочется купить что-нибудь на память. Мне хочется купить что-нибудь на память. ман барои хотира ягон чиз харидан мехоҳам. ҷавоби дурустро дидед дӯстони азиз. Я хочется намешавад чӣ хеле ки дар луғат ҳаст. мне ман мехоҳам гуфта истодааст. мне хочется ман мехоҳам. купит харидан. что-нибудь ягон чиз барои хотира на память. албатта чӣ хеле ки дар забони тоҷикӣ ибора ҳаст ҳамун тавр ба забони русӣ ё ки ба ягон забони дигар ҳама вақт ҳамун тавре ки ҳаст тарҷума намешавад. ҷойҳояш алиш мешавад, дигар мешавад. инро дар ҳама дарс гуфтагӣ ҳастам ва боз ҳам ба шумо такроран мегӯям дӯстони азиз. хуб, ба дигараш мегузарем. фикр мекунам ки аз ин ибораҳо ягон саволи нофаҳмо нест. хуб, ман мехоҳам ки фикратонро фаҳмам. ман мехоҳам ки фикратонро фаҳмам. хуб, мехоҳам мешавад хачу. фикратон ё ки фикратонро ваше мнение. мнение ин фикр. фикратонро ваше мешавад. хуб, фаҳмам фаҳмидан мешавад знат. ва я албатта ман. хочу мехоҳам, я ман, знат фаҳмидан фаҳмам, ваше мнение фикратонро. бубинед луғатҳо дар экран маълум аст, фақат ҷобаҷо карда ибора сохтан лозим. ба шумо чӣ хеле ки дар пеш буд шанс ва вақт фикр кунед дӯстони азиз ва ман ба шумо баъд ҷавоби дурустро нишон медиҳам. хуб, дӯстони азиз, 20 сония вақт буд ва гузашт вақт. Я хочу знать ваше мнение. Я хочу знать ваше мнение. ман мехоҳам ки фикратонро фаҳмам. бубинед якта ҷои знат алиш шуд. яъне фаҳмам дар забони тоҷикӣ дар охир омад, не ки дар забони русӣ ҷои сеюм. Я хочу ман мехоҳам албатта якум дуюм, знат бошад сеюм, фикратон бошад дар охир омад, яъне ваше мнение дар забони русӣ. хуб, ба дигараш мегузарем. мо истироҳат кардан мехоҳем. мо истироҳат кардан мехоҳем. мехоҳем хатим. мо мешавад мы. истироҳат кардан аддахнут. аддахнут. бениҳоят ибораи осон. хуб, фикр кунед ва ҷавоби худро баъдтар дар дафтар нависед. ман ба шумо баъдтар ҷавоби дурусти худамро нишон медиҳам. хуб, рафтем. хуб, беҳтарин. мы хотим отдохнуть. мы хотим отдохнуть. мо истироҳат кардан мехоҳем. мы хотим отдохнуть. агар дар забони тоҷикӣ чӣ хеле ки ҳаст ҳамон хел дар забони русӣ тарҷума кунем, ин тавр мешавад. мы отдохнуть хотим намешавад, ин нодуруст аст ва феъл баъд аз чӣ омад? местоимение ва дуюм. мы хотим отдохнуть. мо мехоҳем, ин тавр не, балки мо истироҳат кардан мехоҳем. хуб, баъд дигараш мегузарем. мо кай меравем. мо кай меравем.
мо мешавад албатта мы, чиқаве ки дар пеш тарҷума кардем. Меравем пайдём. Кай мешавад когда. Мо мы пайдём меравем когда кай. фикр мекунем ин ҳам ибораи бениҳоят осон, содда аст ва баъдтар ҷавоби дурустро ман ба шумо нишон медиҳам. хоб беҳтарин дӯстони азиз, бениҳоят вақти зиёд додам. фикр мекунам ки ба ин вақт беҳуда нарав ва фикр кардед ва фикри шумо ҳамин тавр буд. Когда мы пойдём. Когда мы пойдём. Ман дар бисёр ҷойҳо мегӯям вопросительные слова, например, когда, сколько, где, ино пеш меояд. Ва бубинед ки дар инҷа ҳамин тавр. Когда мы пойдём. Мо кай меравем. фикр мекунам ки бо ин ибораҳо низ ягон саволи зиёдӣ нест ва баъд дигараш мегузарем. Мо кай меравем буд. Акнун дар инҷа мо кай бармегардем. Мо кай бармегардем. Баргаштан, бармегардем, вернёмся. Когда мешавад кай. Мы мо. ва ба шумо фикр кардан ба вақт медиҳам. хоб, ман фикр мекунам ки шумо ёфтед ва ҷавоби шумо ҳамин тавр буд. Когда мы вернёмся. Когда мы вернёмся. Мо кай бармегардем. Когда мы вернёмся. боз саволи пеш омад. фикр мекунам ки дар хотири ҳамамон саволи фақат пеш меояд. хуб дӯстони азиз, дарси имрӯзаи мо ки дарси 10 буд дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. Агар ба шумо дарс мақбул шуда бошад ва хоҳед ки мо дарси 11 ҳамин дарсро барорем ва ин дарсро давом диҳем, албатта дар комментария фикрҳои худро нависед ва лайк монед. ва агар ҳамин дарсамон дастатично лайк гирад, мо ин дарсро давом медиҳем ва дарси 11-машро низ мебарорем. дарсро то охир дида бошед, дар комментария тукмачаи плюсро пахш кунед ва боз мегӯям барои баровардани қисми 11-маш албатта фикри худро дар комментария нависед. Ин барои мо бениҳоят муҳим аст. ҳар як фикри шумо, ҳар як комментарияи шумо барои мо мотиватсия аст ва аз рӯи ҳамон комментарияҳои шумо, аз рӯи ҳамон фикрҳои шумо мо кор мекунем, видео мебарорем ва ин ба мо албатта боз ҳам кӯмак мекунад. хуб, ин тавр бошад. Ба ҳамаи шумо барори кор худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. дар паноҳи худо бошед то дарсҳои дигар. хайр. бо шумо ман Лутфулло Элмуродов будам. хайр.